салом ба тамоми тамошогарони шабакаи оламии харид ва фурӯшии мошинҳо. Бо шумо ҳастам ман Муҳаммад Сидиқ. Дӯстони азиз, дар навори имрӯзаи мо бо шумо якчанд мошини фурӯшие барои ҳамин суханро дароз намекунем. ҳатман дар канал обуна шавед ва зангулачаро фаъол намоед. Мошинҳои хуб ба нархҳои дастрас. аз ҳамаи шумо эҳтиромона хоҳиш то охир наворро тамошо кунед ва дар навор лайкзорӣ кунед. баъди як рекламаки кӯтоҳ наворро давом медиҳем. рафтем дӯстон. Ссилкае ки дар таги видео мешавад, дароед дар ҳамун ссилка регистратсия кунед ва дар ҳамун вақти регистратсия ҷое ки промокод мешавад ҳамунҷо олам нависед бо ҳарфҳои калони англисӣ. Барои як регистратсия кардан шуморо бонустон мета зиёда аз 5000. барои бонусро ба даст овардан бояд регистратсия кунед ва шотуна пур кунед. ва шахсоне ки хоҳиши гузаштани граница дошта бошанд наметавонанд ба кам компания муроҷиат кунанд. Ман ба шумо як компания боваринок мошинои комфорт тавсия метиҳам. Компания Фатҳло, занг занед, ҳатман 24 соат кор мекунад. дӯстони азиз, пешкаш шумо Opel Astra F воқеъ аст дар Қурғон Тепа. объеми моториш 1.6 мебошад, соли 1996 истеҳсол шудааст. нави сӯзишвориш газ ва бензин, кузаш хечибег мебошад. приводи мошин пеш мебошад. дискош престижни мебошанд, коробкаш автомата, рангаш серебрис мебошад, чӣ гунае ки мебинед. срочно Opel хечибег автомат, коробка, документош то байни ноябрай, гуфт соҳиби мошин. мошин фурӯхта мешавад бо нархи 30,000 сомонӣ. барои маълумотҳои бештар телефонҳо дар рӯи экрании шумо. барои маълумотҳои бештар занг занед ва маълумотҳои бештарро дастрас намоед. ссилкае ки дар таги видео мешавад ҳатман дароед дӯстон. хотиррасон мекунам ки ин наворро шумо дар шабакаи оламӣ тамошо доред. ин мошини Opel Astra F мебошад бо ранги баклажан, ранги сурхи баклажан. соли 1993 истеҳсол шудааст. мошин воқеъ аст дар Бухтар. коробкаш механик мебошад, объеми моториш 1.8 мебошад, нави сӯзишвориш газ ва бензин, кузаш хечибег мебошад, приводаш пеш мебошад. мошин бениҳоят хуб аст, балонош престижни мебошад, ягон камбудӣ надорад, нахаду мебошад. мошин фурӯхта мешавад бо нархи 24000 сомонӣ. барои маълумотҳои бештар телефонҳо дар рӯи экрани шумо занг занед ва маълумотҳои бештарро дастрас намоед. дӯстони азиз, дастгири моро фаромӯш насозед. дӯстони азиз, пешкаш шумо Opel Astra воқеъ аст дар Бухтар, соли 1993 истеҳсол шудааст. рангаш серебрис мебошад, объеми моториш 1.8 мебошад, нави сӯзишвориш газ ва бензин, приводиш пеш мебошад, кузаш седан, коробкаш механик мебошад. мошин фурӯхта мешавад бо нархи 24000 сомонӣ. бо савдо ҳам мешавад агар гӯе ки рақамҳоро аз шабакаи оламӣ гирифтем. дӯстон, мошин бениҳоят состоянияш хуб аст. барои маълумотҳои бештар занг занед ва маълумотҳои бештарро дастрас намоед. дӯстон, агар шумо хоҳиши гузаштани граница дошта бошед, ин таксиҳои Акай Фатҳлода муроҷиат кунед. бениҳоят компания хуб аст, ҳатман муроҷиат кунед ва бинед. инак дӯстони азиз, дастгирро фаромӯш намекунем. аз ҳамаи шумо эҳтиромона хоҳиш лайкҳои бо видеоро бигзоред ва наворро дар шабакаҳои интернетӣ паҳн кунед. рафтем. Opel Astra F воқеъ аст дар Душанбе. объеми моториш 1.8, соли 1992 истеҳсол шудааст. приводи мошин пеш мебошад, нави сӯзишвориш газ ва бензин, кузаш хечибег мебошад, рангаш сурх, коробкаш автомата, ҳолати мошин хуб мебошад. мошин фурӯхта мешавад бо нархи 13999 сомонӣ. бо рубли русӣ гардонем 95000 рубле мешавад. мошин нормални состояния, камтар расход мекунӣ, 100% мешавад. аварийни состоянида нестак, срочно сум дар кор барои ҳамин мефурӯшам. илтимос фақат харидори конкретни занг занед. камтарак савдо мешавад. карочи мошин коробка автомат, моториш 1.8, гуфт соҳиби мошин. барои маълумотҳои бештар занг занед ва маълумотҳои бештарро дастрас намоед. инак дӯстони азиз, пешкаш шумо боз як Opel дигар бо ранги кабуд, кӯзи седан, приводи пеш. мошин воқеъ аст дар Хуҷанд. объеми моториш 1.6 мебошад, соли 1992 истеҳсол шудааст. нави сӯзишвориш бензини фолиай, моториш тоза, коробкаш механика, ҳолати мошин хуб аст, чӣ гунае ки мебинед, ранги мошин кабуд мебошад. мошин фурӯхта мешавад бо нархи 21000 сомонӣ. бо рубли русӣ гардонем 143000 рубле мешавад. телефонҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. барои маълумотҳои бештар занг занед ва маълумотҳои бештарро дастрас намоед. дӯстони азиз, дастгири моро фаромӯш намекунем. ссилкае ки дар таги видео мешавад ҳатман дароед ва моро дастгирӣ кунед. просто дароед дар ссилка халос.
инак тамошогорони шабакаи оламӣ, якчанд бародар Opel Zafira хоҳиш карда буданд. Марҳамат, ин мошини Zafira-ро аз рӯдакӣ ба мо равон карданд бо тариқи Viber. Объём-моториш 1.6 мебошад, соли 1999 истеҳсол шудааст. Приводи мошин пеш мебошад, нави сӯзишвориш газо, бензин, кузаш универсал, рангаш серебристӣ. коробкаш механика. ҳолати мошин бениҳоят хуб. Мошин фурӯхта мешавад бо нархи 35500 сомонӣ. Боробди русигар 244000 рубли мешавад. савдо ва алиш мешавад. телефонҳо дар рӯи экран. занг занед ва маълумотҳои бештарро дастрас намоед. дӯстони азиз, дастгир моро фаромӯш накунед. ссилкае ки дар таги видео мешавад дароед, просто регистратсия кунед ва шотона пир кунед, бурд мекунед. бародарони азиз, ба шумо дорои гиҳоиро тавсия медиҳам. Эпидемия паста барои ба қувват кардани мардонагӣ, барои шахсоне ки кӯдакдор намешаванд фоизи спермаро зинда кардан, ҳамчунин барои шахсоне ки дар вақти ҳамхоба шудан беҳаракат мебошанд ва ҳамчунин барои варзишгарон тавсия дода мешавад. яке аз доруҳои гиёҳии дигар Infreng мебошад. барои мардҳое ки занҳои худро розӣ намекунанд дар вақти ҳамхоба шудан, тез корашонро тамом мекунанд. шумо метавонед ҳамхоба шуданатонро то 45 дақиқа дароз бикунед. Самиюван барои вазн гирифтан ва шахсоне ки ба варзиш машғуланд бениҳоят пешниҳоди хуб мебошад. Мумиё ботумин барои дарди устухон, барои ба қувват кардани устухон, рӯда, меъда, бемориҳои шуш, сулфа, аллергия. Хилба барои хунукзадагӣ, санги гурда, простатит, пешобдон. ҳамчунин ҳадиси паёмбар аст ки ба саддард даво мебошад. Сенол барои кирми рӯда ва ҷигар. бародарони азиз, агар шумо хоҳед ки аз ин доруҳои гиёҳӣ дастрас кунед, бо рақамҳое ки дар рӯи экран мебинед занг занед. ҳамчунин бо тариқи почта ба тамоми гӯшаи ҷаҳон ба шумо мерасонанд. дӯстони оли қадри ман, навори мову шумо дар ҳамин ҷо ба анҷом мерасад. раҳмат ки то охир наворро тамошо кардед ва моро ҳамроҳӣ кардед. як ҷавон ташаккур миннатдорам дӯстон барои дастгириятон. дӯстони азиз, ҳатман дар канал обуна шавед ва зангулачаро фаъол намоед ки то аз видеороликҳои нав бехабар намонед. сарбаландӣ, хонаободӣ, тани сеҳат, имони мустаҳкам ба ҳар яке шумо хоҳонам. боқӣ дар паноҳи Аллоҳ бошед. хайр дӯстон.